салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Хайр чи мардум, ба фикрам шумо ҳам мисли ман дар ҳайрат ҳастед ки дастаи Барселона дар ин равзанаи трансферӣ чӣ корҳо карда истодааст. Баъди ба даста омадани Жил Кунде якбора ҳайати каталониҳо бадвоиматар шуд. тамоми позитсияҳои даста 100% мустаҳкам карда шуданд. агар шумо фикр кунед ки ба ҳамин роҳбарияти даста хаб мешинанд, хато мекунед. аз рӯи иттилои хабарнигори боэътимод махсусан дар мавриди масъалаҳои Барселона, Жерар Ромеро Барселона ва худи хави хело зиёд мехоҳанд ки Бернардо Силваро дар даста бинанд. дар ин ролик мо ба шумо дар бораи то чӣ андоза омадани Силва ба Барса имкон дорад, ба кадом шартҳо тарафайн розӣ мешаванд ва ба омадани Силва то чӣ андоза даста қавӣ мешавад сухан хоҳем гуфт. аз шумо мисли ҳарвақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои нав омода сохтан. акнун дар ягон ҷо бароҳат шинед, рафтем. дӯстон, футболи калон баргашт. ба наздикии чемпионатҳои аврупоӣ оғоз мешавад. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода бурда ҷолибиятро зиёд гардонед. он ҷо шуморо коэффициентҳои баланд бо бонусҳои гуногун интизоранд. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди Барса TG. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. новобаста аз он ки бозори гузариши футболбозон то моҳи сентябр идома мекунад, роҳбарияти дастаи Барселона барои харидории Силва хело саросимаанд, чунки 14 август бозиҳои Ла Лига сар мешаванд. Бернардо Силва моҳи августи соли 1994 дар Лиссабони Португалия таваллуд шудааст. футболро аз 7-солагӣ шурӯъ кард ва замоне ки ба аввалин дастааш Бенфика омад, аз миёни ҳама бозингарон ӯ хурдтар, яъне ҳам қадпаст ва ҳам заиф буд. новобаста аз ин ӯ хеле натиҷаовар буд. аз ҳамин ҷиҳат ӯро барои омӯзиши оянда ба тим шомил карданд. тобистони соли 2014 Бенфика Силваро ба дастаи Монако иҷора медиҳад ва бозии ӯ ба роҳбарияти тим хело зиёд маъқул мешавад. як сол баъд дастаи Монако Силваро аз Бенфика бо арзиши 16 миллион евро харидорӣ мекунад. дар шоҳигарии Монако Бернардо 3 мавсими хубро сипарӣ кард. ба марҳилаи нимниҳоии Лигаи Чемпионҳо баромад, қаҳрамони Фаронса гардид ва тобистони соли 2017 ба ҳайати Манчестер Сити ҳамроҳ шуд ки шайхҳои араб барои ӯ 50 миллион евро сарф карданд. аввалҳо Бернардо худро хуб нишон дода натавонист, вале баъди чанд мавсим кушода шуд ва ба бозингари муҳими Гвардиола табдил шуд ки худи сармураббӣ дар мавриди ӯ чунин суханҳоро гуфт: то замоне ки ман дар дастаам, Бернардо ҳам ин ҷо мемонад. ӯ хеле бозингари доно аст ва дар бисёр мавқеъҳо бозӣ карда метавонад. ба роҳбарияти даста ташаккур мегӯям ки ӯро харидорӣ карданд. Гвардиола агар вақт ёфт, ҳатман Силваро таъриф мекунад ва ӯро яке аз беҳтарин бозингарони Манчестер Сити медонад. Бернардо аз рӯи идораи туп аз Кевин Де Брюйне қафо намеистад ва агар шумо ба бозии онҳо нигоҳ кунед, ягон фарқиятро эҳсос намекунед. бо ташаббуси корҳои анҷомдодаи Силва даста ҳам хуб ҳимоя мекунад ва ҳам ба ҳамла меравад. Бернардо зуд ҷои заифи рақибро пайдо мекунад ва мавқеъҳои холиро барои худаш муҳайё месозад. албатта Бернардо ба рӯйхати беҳтарин дриблёрҳои Англия ворид намешавад, вале агар тупро ба ӯ доданд, чӣ қадар хоҳад нигоҳаш медорад. дар маркази майдон худашро хеле озод ҳис мекунад ва бо кӯмаки ӯ даста аз ҳолатҳои бади прессинги ҳариф озод берун мешавад. саволе ба миён меояд ки чаро бозингаре ки ба ҳайати машинаи Гвардиола хуб ворид шудааст мехоҳад тарки даста кунад? бовар кунед, ягон кас ба ин савол дуруст ҷавоб гуфта наметавонад. 2 моҳ пеш дар хабарҳо гуфта буданд ки Барса мехоҳад Силваро харидорӣ кунад. он вақт ягон кас ба ин бовар намекард, вале баъди харидории чанд бозингари бузург ҳама чизро аз Барса интизор шудан мумкин. яке аз хабарнигорони ба Барса наздик Елена Кондис фикру ақидаи худро дар мавриди ин трансфер баён кард. Лапорто ба агенти Силва дархост равон мекунад. ҳарчанд ки ин трансфер аз рафтани Де Йонг сахт вобаста аст, вале даста ба ин боварӣ дорад ки Френки Де Йонг фурӯхта хоҳад шуд. рӯзномаи Мундо Депортиво навиштааст ки Силва то охирин рӯзи бозори гузаришӣ интизори ин трансфер хоҳад буд. акула миёни хабарнигорони варзишӣ Фабрицио Романо гуфтааст ки Бернардо ба хави хело писанд аст ва мехоҳад ӯро ба ҳар қимате харидорӣ кунад. хайр чӣ, мардум омодаед барои таркиши трансфери дигари каталониҳо? махсусан ман сахт бовар дорам ки Барселона ин корро ба манфиати худ анҷом хоҳад дод. фақат мебояд ки Де Йонгро бифурӯшанд ва бо Сити дар мавриди нарху навои Силва гапзанон бикунанд. шайхҳои араб тақрибан аз Барса 70 ё 80 миллион евро талаб мекунанд. ҳамчунин собиқ мураббии Бернардо Элдер Кристовао дар бораи орзуи кӯдакии ӯ гуфт: орзуи Силва ин аст ки дар дастаи Барса бозӣ кунад ва ба бозингари нобиғаи рақами 10 даста табдил шавад. дар дастаи Барса ҳозир танҳо як ним ҳимоятгари ҳуҷумкор аст ки ин ҳам Педри мебошад. бо омадани Бернардо ин мавқеъ 100% пурра хоҳад шуд. барои хави ҳам ҳамин гуна бозингарони боҳуш лозим ҳастанд ки то бозии зеборо ба намоиш гузоранд.
ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият мемонед. хайр дӯстон.